ҳамада ассалому алайкум дӯстои азиз, тамошобинони гиромӣ, хуш омадед бардораи азиз ба канали мо. Зиндаву сарбаланд бошед бардораи азиз, канала дастгирӣ мекунед. Мо шумо миннатдор бардораи азиз. Барои дастгирии канали мо як таи лайк дар видео менем, видеоро то охир тамошо мекунед. Фикротонро дар комментария ҳатман бинависед дӯстои азиз. Қарор дорем дар ноҳияи Лахш. Бисёри бардорҳо ҳамин саволам мепурсанд ки дар куҷо қарор дорӣ? Ноҳияи Лахши деҳаи Ҷилондӣ. Рости гап имрӯз поён фурмадем ва як навор баҳри шумо бигирем бардораи азиз. Ва ногуфта намона бардораи азиз. Чӣ хеле ки медонем пешаи қариби қати моҳи мубораки Рамазон ай. Ҳамаи шуморо бардораи азиз моҳи мубораки Рамазон муборак боша. Умедворам ки дар ин моҳи муборак аҷри подоши ин моҳи муборак бар ҳар яктаи моро насиб гардад бардораи азиз. Именно бардорое ки дар ғарибӣ қарор доред. Умедворам ки ин моҳи муборака ба хубию хурсандӣ бигузаронед. Зинда бошед бардораи азизи ман. Рости гапам қа нигаҳ кардем раҳрӯра. Ягон кавк, ягон парранда мақсад надидем. Барое ки барф бисёртар ай. Ба он хотир поён мераванд паррандаҳо, именно кавкҳо. Дар ҷо наместанд. Агарам бестанд парчам арчад агар боша рости гап намедонам. Дар мо барф задагӣ ай. Нигоҳ кунед барфа. Барф беҳад вазмин имсол. Ҳаво назар ба моҳи январ хунук нест, гарм ай. Не ки барф боша боридааст аст. Майда майда 3-4 рӯзшид подряд барф ай. Не пара туман. Шумо ҳамин ҷоам ҷое ҳастанд ки мақсад пастен тар мафҳумадай.